18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли пойафзоли ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фароғатбону оғоз бахшиданд. корхонаи мазкур аз тарафи соҳибкори ватанӣ Парвиз Ҷураев дар доираи тадбирҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ сохта шуда 20 намуди пойафзоли мардона истеҳсол менамояд. тавре ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, корҳои сохтмонӣ ва насби техникаю таҷҳизоти иншооти мазкур соли ҷорӣ оғоз гардида бо ҷалби 50 нафар мутахассиси маҳаллӣ дар як муддати кӯтоҳ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. масоҳати умумии корхона 1200 метри мураббаъро ташкил дода, атрофи он бо тарҳу намои зебо оро дода шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз шароити корӣ ва раванди истеҳсолот дар коргоҳ ба сифати маҳсулоти он баҳои баланд дода, ба фаъолият пардохтани корхонаи пойафзолро дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров иқдоми ибратбахш номиданд. маҳсулоти корхона дар бозорҳои вилояти Суғд, шаҳри Душанбе ва дигар шаҳр-ноҳияҳои кишвар ба фурӯш гузошта мешавад. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. маҳз дастгирии бевоситаи ҷаноби олӣ буд ки мо дар як муддати кӯтоҳ ду корхонаи худро, яке дар шаҳри Кони Бодом ва дуюминаш дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар як муддати кӯтоҳ ба истифода диҳем. ҳоло дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 20 нафар аксарият занҳо бонуон бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. дар ин ҷо зиёда аз 20 намуд пойафзолҳои истеҳсол мешаванд. маҳсулоте ки дар ин корхона истеҳсол мешаванд дар бозорҳои вилояти Суғд ва шаҳри Душан ва дигар шаҳр ноҳияи ҷумҳурӣ содирот карда мешавад. мо дар оянда ният дорем ки ба иқтидори худ нигоҳ карда дар дигар шаҳр ноҳияҳои мамлакат ин гуна коргоҳҳоро бунёд намоем. таҷҳизоти коргоҳ насли нав буда дар 16 хати истеҳсолӣ насб гардидааст. технологияи коргоҳ каммасраф буда 50% ба таври худкор фаъолият мекунад. коргоҳи пойафзолбарорӣ дар як сол вобаста ба талабот аз 30,000 то 50,000 ҷуфт пойафзол истеҳсол менамояд. талаботи солонаи сокинони ноҳия ба пойафзол 165,000 ҷуфт буда соҳибкор ният доранд ки дар оянда иқтидори истеҳсолии корхонаро васеъ намоянд. маврид ба зикр аст ки дар марҳилаи аввали ба кор оғоз намудани корхона 20 нафар ба ҷои кор ҷалб шуда, маоши миёнаи онҳо аз 1500 то 3000 сомониро ташкил медиҳад. дар сурати пурра ба фаъолият пардохтани корхона иловатан беш аз 50 нафар ба ҷои кори доимӣ ва маоши баланд таъмин хоҳад шуд. ҳар як корманд аз курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ гузашта баъдан ба кор ҷалб карда мешаванд. ман сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Яқубова Машура 10 сол инҷо хонишин будам. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллатамон Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ба соҳибкорони ватанӣ чунин имкониятҳо доданд ва соҳибкор аз тарафи соҳибкор Парвиз Ҷураев дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров як коргоҳи пойафзолбарорӣ ба истифода дода шуд ва мо 20 нафар занҳоро бо кор таъмин намудам. дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои роҳбари давлат дар корхонаи мазкур занону ҷавондухтарон низ ба кор ҷалб карда шуданд. ашёи хом барои истеҳсоли маҳсулот дар ин корхона қисман аз дохил ва қисман аз хориҷ таъмин карда мешавад. маҳсулот нахуст аз ташхис гузаронида шуда, сипас ба фурӯш бароварда мешавад. пешвои миллат зимни боздид аз намоиши маҳсулоти коргоҳ дастур доданд ки минбаъд низ ба сифати истеҳсолот таваҷҷӯҳ зоҳир карда, бо зиёд намудани ҳаҷми он дар таъмини бозори дохилӣ саҳм гузоранд. ёдовар мешавад ки моҳи сентябри соли равон бо иштироки президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Конибодом чунин коргоҳи истеҳсоли пойафзол бо 20 ҷои корӣ ба истифода дода шуда буд. соҳибкори ватанӣ дар заминаи солҳои рушди санъат иқдомҳои бунёдкориро дар ин самт идома дода мақсад дорад вобаста ба шароит дар дигар шаҳр ноҳияҳо низ чунин корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд намояд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкор ва масъулони давлатӣ барои зиёд кардани ҳаҷми истеҳсолот ва ба ин васила то ба 500 адад расондани ҷойҳои корӣ дастуру тавсияҳо доданд. аз ҷумла супориш дода шуд ки барои амалӣ шудани ин ҳадаф ба соҳибкор қарзи имтиёзноки давлатӣ дода шавад. من علیوه گلنار ساکنی ناحیه بابوجان غفور میباشم. 10 سال نیز جانب خانشین بودم. رحمت که به پیشوای ملت ما محترم امامعلی رحمان در ناحیه ما کارگاهی پایافزال برای بنیاد کرد.
گرفته شد. در نوبت خود کارمندان کارخانه جمعیت دارای مسئولیت محدود فراغتبانو با پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جهت فراهمسازی شرایط و امکانیت‌های ارزنده کار و فعالیت و توجه خاصه نسبت آنها اظهار سپاس نمودند.